баъзан оҳангҳо баъзан навоҳое ҳастанд ки мо воқеан ҳам баробари шуниданашон дигар шояд аз муаллифаш андеша намекунем, аз он андеша намекунем ки дар кадом муҳит, дар кадом фазо ҳамин оҳанг эҷод шудааст. Ба ивази ин ба он андеша мекунем ки ҳамин оҳанг чанд насли дигарро хоҳад гузашт ва ҳамин оҳангро боз чанд насли дигар гӯш мекунад ва ҳамин оҳанг дар кадом толорҳое сароида нашуд, иҷро карда нашуд, дар кадом маҳфилҳое садо надод ва дили чанд ҳазор нафареро масрур накард. Ва воқеан ҳам дӯстони иззатманд ба ҳамин хотир аст ки мо кӯшиш мекунем ҳамин оҳангҳоро маротибаи дигар дар хотираҳо дар зеҳни шумо зинда кунем ва бори дигар аз бузургии мусиқии асили тоҷик андеша кунем, аз он андеша кунем ки боз ҳамин мусиқиҳо то чанд насли дигар мераванд. ва ин барномаи хотираҳост ва боз ҳам дӯстони ҳамешагии мо ҳастанд дар ҳамин барнома. Дигар намешавад ки ҳамин касонро меҳмон гуфт, чун ҳангоме ки мо аз шашмақом мехоҳем ёд биёварем, ҳангоме ки мехоҳем ки шашмақомхонӣ бикунем, дар ҳавои шашмақом бинозем, дӯстонамонро даъват мекунем ба ҳамин ҷо аз ансамбли шашмақоми филармонияи давлатии Тоҷикистон бо роҳбарии Ҷамшед Эргашев. Хушомадед ба барнома. Саломат бошед. бори дигар дуруду паём ба дӯстдорони мусиқии асили миллати тоҷик, ба дӯстдорони барномаи хотираҳо ва умуман кулли тамошобинони телевизиони дӯстдоштаи ҳамаи мо шумо Сафина. Заринабоно, ман ҳам ба ҳайси мизбон шуморо хушомадед мегӯям, зеро ки аллакай барномаи хотираҳо ба мо яке аз барномаҳои дӯстдоштатарин ва гӯем ки барномае ки мо мехоҳем дар он иштирок карда бошем ва чунон ки шумо гуфтед, аллакай мо меҳмон нестем ва худро низ меҳмон намешумарем, зеро ки ҳамин барномаро мо оғоз кардем ва чунон ки мебинам сафи дӯстдоронаш, сафи тамошобинонаш зиёд шуда истодаам ва барои мо, барои ансамбли мо як масъулияти дигаре аст ва мо кӯшиш мекунем ки ҳамон масъулияте ки мо дар дӯш дорем сарбаландона баромада бошем. Ва имрӯз дар ҳақиқат рӯзи шашмақом аст, зеро ки мо асарҳое ки имрӯз пешниҳод мекунем қариб ки ҳамашон аз ин шоҳ асар ҳастанд ва асаре ки мо оғоз кардем яке аз шоҳ асарҳои қисмати созии шашмақом аст, аз мақоми сегоҳ аст ва дар қисмати асарҳои иловагии мақоми сегоҳ ворид гардидааст. яке аз асарҳоест ки қариб ки ҳамаи навозандаҳо, мутрибони шашмақом ҳамин жанр навохта ҳастанд ва мехоҳанд, он касе ки нанавохтааст орзу дорад ки навохта бошад. бигӯям агар ки як шохаи илм дар шашмақом аз хато намешавад. бале, бале, ҳатман. ва насри сегоҳ яке аз асарҳоест ки дар ҳақиқат ҳам аз ҷиҳати садо бисёр зебо аст, ҳам аз ҷиҳати илмияш бисёр як асари мураккаб аст ва дар ҳақиқат метавонад мақоми сегоҳро парда ба парда, ё ин ки гӯем дар қисмати мушкилот ба забони шашмақом хона ба хона метавонад мақоми сегоҳро муаррифӣ намояд. хуб, насри сегоҳ яке аз силсила асарҳо аст, аз се қисм иборат аст. насри сегоҳ, савти насри сегоҳ, уфари савти насри сегоҳ ва аз ҳама машҳуртарин дар таърихи шашмақоми тоҷик, дар таърихи ансамблҳои мутрибӣ, машҳуртарин ансамбле ки ҳамин асарро навохтаасту дар хазинаи тиллоии кумитаи телевизиону ва радио маҳфуз аст, ансамбли мутрибони устод Мирзоқурбон Солиев аст. агар касе ки хабар надорад, намешиносад, устод Мирзоқурбон Солиев яке аз бузургтарин мутрибони мо буданд. устод риҷакӣ буданд, дуторӣ буданд ва чанд вақте дар пойтахт дар ансамбли шашмақом низ фаъолият карда ҳастанд. қисмати мутрибони ансамблро бар дӯш доштанд, роҳбариашро ва чанд асарҳое сабт карда ҳастанд ки имрӯз ҳамон асарҳо, яъне асарҳои рӯймизии ҳар як мутриби мо аст. яъне ки аз ин асарҳо ҳамаи мутрибон меомӯзанд, яъне ки ҳам чӣ гуна дар ансамбли мутрибон навохтанро меомӯзад,
чигуна асарро зебо навохтанашро меомӯзанд ва ба мутрибони ғиҷакӣ як мактаби хосае ҳаст, мактаби Мирзо Қурбон Солиев, ки ин гуна мактаб дар Тоҷикистон ягона аст ва як мактаби аҷоибе, як мактабе ки то охир ҳеҷ кас наомӯхтааст. яъне ки пайравонаш имрӯз дар сафи ҷавонони мо хеле зиёд шуда истодааст. яъне ки як мактабест ки тамоми мутрибони тоҷик ифтихор аз он мактаб мекунанд. яъне ки ҳангоме ки берун аз ҷумҳурӣ ҳамин мактаб садо медиҳад ё ин ки дар ҳамин пайравӣ мутрибони мо менавозанд, ҳама дар ҳайрат мемонанд ин чӣ гуна мактаб аст. дар ҳақиқат устод Мирзо Қурбон Солиев як ганҷи бебаҳое баъди худ гузоштанд. асарҳои нодиртарини шашмақомро ҳам дар алоҳидагӣ, ҳам бо роҳбарии он кас ки ансамбли мутрибон буд, бо як сабки хосаи Мирзо Қурбон Солиев навохтанд. ва мо низ ҳарчанд бисёр садо додааст, ҳарчанд қариб ки ҳамаи ансамблҳои мутрибон навохтагӣ ҳастанд, мо боз ҳам тасмим гирифтем ки ҳамин шоҳасар бояд дар кулбори мо ҷо дошта бошад ва дар барнома мо пешниҳод кунем. умуман қариб ки мо ба асли мусиқӣ даст назадем, гӯем ки ягон тағйироти илова карда бошем ё ки ягон навгоние ворид карда бошем. не, ҳамаи он чизе ки мо аз тарафи мо имрӯз карда шуд, баъзе элементҳое ки буд, ин ҳама дар доираи чорчӯбаҳои ҳамин асар буд. яъне ки мо ягон ҳуқуқ ҳам надорем ки як асари номдор, як асаре ки хеле машҳуру маъруф аст, мо ягон тағйироте ворид кунем. аммо дар ҳамон доираи чорчӯбаи қонунҳое ки ҳамин асар дорад, ё ки қонунҳое ки умуман шашмақом дорад, мусиқии классикӣ дорад, мо бе вайрон кардани ҳамин қонунҳо, дар доираи ҳамин қонунҳо як-ду элемент ворид кардем. аммо фикр мекунам ки ин ба ҳусн бахшидани ин асар буд. боз ҳам каме бошад, ҳам як баргаке бошад, ҳам аз тарафи ансамбли мо бояд бошад. ин асар насри сегоҳ дар чуноне ки гуфтам дар қисмати иловагии мақоми сегоҳ ворид гаштааст. дар қисмати асосии мушкилоти мақоми сегоҳ таснифу тарҷеҳу гардонишон дар ҳама мақомҳо аст ва насри сегоҳ як ҷойгоҳи хосаи хешро дар мақоми сегоҳ дорад ва ҳатман вақте ки ба ҳар як мутриб мегӯянд ки аз мақоми сегоҳ чӣ менавозӣ ё ки чиро медонӣ, ҳатман насри сегоҳ онҷо ҳаст. зеро ки чун шумо агар аҳамият дода бошед, шунавандагон агар тамошобинон аҳамият дода бошанд, дар ҳақиқат асари зебо аст ва як асари зебо аст. агарчи барои мутрибон як асари омӯзишӣ бошад, барои тамошобинон як асари оромдиҳанда аст. бале, баъд як асари таърихӣ ҳам ҳаст. дар киноҳо ин асар садо додааст, дар кинофилмҳо. хуб аҳамият дода бошед, касоне ки дӯстдори радио аст, дар суҳбатҳои хусусан дар суҳбатҳои шодравон устод Абдуқодир Маниёзов, дар суҳбатҳояшон, дар ҳикояҳошон, ҳамин асар хеле васеъ истифода мешавад. хусусан дар иҷрои ансамбли мутрибон бо роҳбарии устод Мирзо Қурбон Солиев. ҳамин мактаб садо медиҳад. дар ҳақиқат хотираҳои не ки фикр мекунам дар аксарияти тамошобинону шунавандагони мо бар сарашон меоварад ва ба ҳамин сабаб, бо чанд сабабҳо мо фикр кардем ки ҳамин асар бояд дар ҳамин ҷо ҷо дошта бошад. хеле хуб шуд ки ҳамин асарро феълан иҷро кардед. дар ҳавои ҳамин асар ки ба мо хеле таъсир кард, мехоҳем боз як таронаи дигар пешниҳод кунед. чуноне ки ҳама медонанд, мо пайравони ё худ меросбарони анъанаҳои асили мусиқии классикӣ ҳастем. кӯшиш мекунем ки ҳамин анъанаҳоро поку беолоиш ба насли оянда бирасонем, ба тамошобинони имрӯза бирасонем. яке аз анъанаҳои асили мақомсароӣ ин анъанаи устоду шогирд аст ки бо ҳамроҳии фақат тамбур овозхонӣ мекунад ё хуб сарояндагӣ мекунад. ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки яке аз бонувони хушсадои санъати классикӣ, Маҳинабону, як суруди зеботарини шашмақомро бо унвони чапандози наво дар ҳамин анъанаи мактаби устоду шогирд бо садои доираву
танбу мехоҳем пешниҳод кунем. Марҳамат. Марҳамат. شیرین کلام آمد چو در دل آرزوی صحبتی شیرین کلام آمد زنامی او زبان را لذتی شکر بکام آمد با بزمی می پرستان دختری رز در خیرام آمد عروسی بادم است از پرده‌ای مینا بکام آمد طرب را مژده‌ای دامادی عیشی مدام آمد طرب را مژده‌ای دامادی عیشی مدام آمد با گلزاری که سروی قامتش از باد می‌رقصد ز خوبی نهالی قامتش شمشاد می‌رقصد آه چون سیدی که سیدی غمش آزاد می‌رقصد آه لبی چاکی قفس میخندد و صیاد میرقصد نمیدانم کدامی صید آزادی بدام آمد نمیدانم کدامین صید آزادی بدام آمد офарин маҳина боно дӯстони иззатманд маҳина маҳмудова буданд барои мо як таронаи хеле зебои
шашмақом як таронаи таъсирнокро иҷро карданд овозхони ансамбли шашмақоми филармонияи давлатии тоҷикистон. гӯё ки на танҳо рӯҳиямон балки қалбамонам роҳат кард. баъзан таронаҳое ҳастанд ҷамшед ки ҳатто дар баъзе ҳолат мо метарсем ки нафас гирем ки нашавад ки халалдор накунем мусиқиро. ҳатто ман агар аҳамият дода бошед кӯшиш мекардам ки дар баъзан ҷоҳо нанавозам. барои он ки вақте ки ҳунарманд ба эҳсосот дода мешавад дар вақти иҷроиши ин ё он асар, хо мутриб бошад хо овозхон бошад, яке аз сабабҳои фақат бо ҳамовозии тамбуру доира сароиданам ҳамин аст ки ягон садои дигаре халалдор нашавад. ман ҳам кӯшиш мекардам ки камтар навозам, кӯшиш мекардам ки дар ҳамаи ҷоҳои асар нанавозам, зеро ки ҳамон садое ки маҳинабону ҳамон дарде ки дар садои маҳинабону ҳаст, ҳамон як зебогие ки дар ҳамин асар ҳаст бояд равшан баён карда шавад, бояд ба шунаванда расонида шавад ва ман метавонистам халал бирасонам. барои ҳамин агар аҳамият дода бошед ман дар баъзе ҳолатҳо қариб ки наменавохтам. бузургии шашмақом дар ҳамин аст, дар мактаби устоду шогирд аст. ҳамин мактаб буд ки асарҳои шашмақом дар қалбҳои ҳар як шунавандааш ё ки дӯстдораш ҷо мегирад. ҳамин шева аз кай пайдо шудааст? Масалан бо як садои танбур сароидани тарона ва бибинед ки маҳина ҳамон доирае ки дар даст дошт ҳатто бо ҳамаи ангуштон наменавозад. хеле озодона, хеле нозуккорона ки мабодо ангуштони дигар садои зиёдӣ набароранд. ин бисёр душвор аст. бисёр душвор аст ҳангоми зарб навохта овозхонӣ кардан. хеле кори вазнин аст. чуноне ки гуфтам, анъанаи устоду шогирд ҳамин чизҳоро меомӯзад, яъне ки овозхон бояд аҳли зарб бошад, яъне ки худаш зарб навохта сароида тавонад. мактаби устоду шогирд водор мекунад шогирдро ки дар вақти иҷро кардани асар худро идора карда тавонад. дар ҳолате ки зарб менавозад ё ки ягон сози мусиқиро менавозад, ҳам мусиқиро дар сатҳи хуб бояд навозад, ҳам иҷроиши асар бояд дар сатҳи хуб бошад. умуман ҳар садо вазифаи худашро иҷро мекунад, дастҳо вазифаи худашонро иҷро мекунад, лекин дар ҷамъ як асар иҷро мешавад. барои чӣ гуфтам шашмақом то ба имрӯз шаҳоматашро гум накард? ҳамин шашмақом то ба имрӯз тӯли таърих ҳазор солҳо ба мо расид. ҳамин мактаби устоду шогирд буд яке аз сабабҳояш. барои он ки устодон ба шогирдони хеш куллан дарс медоданд, ҳам навохтани соз, ҳам навохтани доира, ҳам маънии шеър, ҳам аз ҷиҳати ирфониаш, ҳам аз ҷиҳати маънии маҷозиаш ё ин ки маъне ки рӯи ҳамон шеър омадааст, ҳам пардаҳоро, асосҳои шашмақом, асосҳои арӯз, аҳамияти шеър бо мусиқӣ ё ин ки зарб бо мусиқӣ, зарби шеър бо зарби мусиқӣ ё ин ки баръакс. умуман беҳуда набуд ки устодони кул мегуфтанд, яъне ки шашмақомро куллан медонистанд. ба ҳар як шогирд як устод дарс медод. аз ҳамаи гӯям ки ҳозир фанҳое ки ман номбар кардам, ҳамаашро як устод дарс медод. яъне ки то ҳамаашро аз худ накунӣ, аз бар накунӣ, мутахассиси хубаш нашавӣ, ҳуқуқи устодӣ карда надоштӣ. тамоми нозукиҳои суруд, ҳамаи нолаву тобишҳо, авҷу фаровардашро дақиқ шогирд ёд мегирад. ягон чизи халалрасон нест. ягон созе ки халал бояд расон ё ки ягон шахсе ки халал мерасонад нест. фақат устод асту шогирд аст. ана ҳамин мактаб шогирдонро хуб тарбия мекард ки мо агар ба таърих назар афканед, дар шашмақом устодони бузурги шашмақом дорем ки мо аз онҳо ифтихор мекунем. тамоми дунё онҳоро дӯст медорад. яъне ки дунёе ки шашмақом, дунёе ки мақом дорад, дунёе ки санъати асири миллии хешро дорад, бо устодони мо ба мисоли бои муҳаммад ниёзов, ба мисоли акашариф ҷураев, барно исоқова ифтихор мекунанд, аз онҳо дӯсташон медоранд, сабтҳояшонро гӯш мекунанд ва мо низ имрӯз ифтихор мекунем ки мо пайравони ин устодо ҳастем, пайравони ҳамин анъана ҳастем. яъне ки мо ҳамин анъанаро имрӯз ки мо ёд гирифтем ва муваззаф ҳастем ки ба насли оянда бирасонем ва аз ҳама муҳимаш
поку беолоиш бояд бирасонем. ба ҳамаи овозхонҳои шашмақом ҳамин шева ҳамин шакли иҷро кардани тарона иҷоза дода мешавад? ба ҳама иҷоза дода мешавад, агар ба шарте ки ҳамин мактабро гузашта бошад. имрӯз ҳам дар консерваторияи миллии тоҷикистон, ҳам дар донишгоҳи фарҳанг ва санъати тоҷикистон, дар коллеҷҳо, дар мактабҳои махсуси мусиқӣ, он ҷое ки мусиқии суннатӣ, мусиқии анъанавӣ ё шуъба доранд ё ин ки кафедрае доранд, ҳатман ҳамин мактаб ҳаст. бо ҳамин мактаб дарс мегузаранд. тариқи нота ё ин ки гӯем ки тариқи китобҳои ба нота гирифта шуда не, махсус бо мактаби устод ва шогирд. албатта нота меомӯзанд, аз рӯи нота баъзе асарҳоро меомӯзанд. ин ҳатмист, барои он ки имрӯз ҳамин чиз талаб карда мешавад. талаботи замон ҳамин аст. ҳатман барои босавод будан нота донистану аз рӯи нота адвор кор кардан ба ҳар яки мо зарурат дорад. аммо барои пеш бурдани мусиқии суннатии мо ки пояи асоси ҳамаи дигар жанрҳое ки имрӯз ҳаст дар тоҷикистон, шашмақом аст, фалак аст, умуман мусиқии суннатии мо аст, ҳатман бояд бо мактаби устод ва шогирд дарс дода шавад ки чунинам ҳаст имрӯз. фақат ҳамин чизро рушд додан лозим аст. ва воқеан ҳам барои чӣ ман ин суолро додам, дар як толор масалан баромад кардану масалан бо як соз иҷро кардани тарона ва зери назора гирифтани ҳамаи рӯҳияи ҳамон мардум, ин як масъулияти содаву осон нест, хеле мушкил хеле кори душвор аст. хеле кори душвор аст. барои ҳамин як марҳилаи заруриро бояд паси сар кунад, ҳам овозхон, ҳам мутриб. як вақти муайяне бояд бо ҳам кор кунанд, бояд ки якдигарро эҳсос кунанд. чунин агар назар афканед, маҳинаҷон аз ман пештар нишастааст. мо ҳатто назар ба якдигар намедӯзем. яъне ки фақат бо садои якдигар тариқи хуб шунавидани якдигарамон асар иҷро шуд. яъне ки ҳамин боз ҳам ба мактаби устод шогирд ки ҳаматарафа шогирдро рушд медиҳад, ҳаматарафа омода мекунад. яъне ки хуб шунидан, хуб дарк кардан, эҳсос кардан. як вақте ҳангоми кор дар ансамбли давлатии шашмақом дар кумитаи телевизион ва радио ҳамин услуби сароиданро бо ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон Сабоҳат Наҷмиддинова мо ба роҳ монда будем. яъне ки чанд барномаҳои консертӣ мо фақат тамбуру садо буд. ҳамин чизро ба роҳ монда будем, зеро ки як каме аз байн рафта буд ҳамин чиз. агар ба таърих назар афканед, ҳамаи устодони мо қариб ки бо ҳамин услуб сароида ҳастанд. ҳамаашон дар хазина сабт ҳам ҳаст. мо аз куҷо омӯхтем? аз устодони хеш, аз ҳамин сабтҳо гирифта. ва ҳамаи асарҳоям фақат бо тамбур садо намедиҳанд. ҳамаи асарҳоро низ иҷро карда намешавад. аммо ҳастанд шоҳ асарҳое ки бояд шинохт, бояд дуруст интихоб кард ва албатта заҳмати зиёде металабад. ки имрӯз маҳинаҷон яке аз асарҳои бузургтарини шашмақом ба унвони чапандози наво ки ғазалаш мухаммаси ҳаё бар ғазали нозим аст ва имрӯз шакле ки ногуфта намонад, шакле ки мо имрӯз иҷро кардем шакли кӯтоҳкардашудаи ин асар буд. яъне ки фақат мо авҷи турк, яъне авҷи аълои ин сурудро истифода кардем. баъдан ин намуди сегоҳ меравад,орази сегоҳ истифода шудагӣ аст. мо ҳамон қисматашро гузоштем. фикр мекунам бо ин амали хеш ҳамин шаҳомати асар гум нашуд, ҳамин зебогии асарро гум накардем. албатта он касоне ки асарро аз ёд медонанду ҳам мутрибони мо навохтагӣ ҳастанду иҷро кардагӣ ҳастем, албатта интизор будем ҳамон чизро ва фикр мекунам ки тамошобинони моне ки ин асарро медонанд интизор ҳам буданд. аммо мо ба хотири нишон додани имкониятҳои шашмақом ки дар барномаҳои гузашта низ гуфта будам ки ин догма нест. яъне ки ҳар як овозхон мутриб метавонад вобаста ба имкониятҳои хеш иҷро карда бошад ин ё он асарро. ва имрӯз ин намуна буд, намунаи амалие буд ба тамошобинони мо, ба шунавандагони мо ки асарҳои шашмақомро масалан ин гуна низ иҷро карда мешавад. ба ростӣ Ҷамшед, баъд аз шунидан ҳамин тарона ҳаваси гӯш кардани суруди дигарро кардем. марҳамат, инак пешкаши тамошобинон каме аз шашмақом берун мебароем то ин ки барнома мо ҷолибтару рангинтар шавад. инак Расулов Равшанҷон бо як суруди
оғозадору маъруф ки дар бораи ин суруд баъд аз иҷрояш суҳбат мекунем. Марамат. бошад. марамат. بر شیری تو احترام مادر با نامی تو این کلام مادر بر شیری تو احترام مادر هر ساعت و صبح و شام مادر از جان و دلم سلام مادر هر ساعت صبح و شام مادر از جان و دلم سلام مادر تو رنج کشیده روز و شبها بوسیده مرا به شهد لبها تو رنج کشیده روز و شبها بوسیده مرا به شهد لبها با مهر بزرگ و با طلبها خوردی غمی من مدام مادر با مهر بزرگ و با طلبها خوردی غمی من مدام مادر با مهری تو گشته کامیابم یک ذره ز عهد رو نتابم با مهری تو گشته کامیابم یک ذره ز عهد رو نتابم گر من دل خلق خود نیابم هر یک نفسم حرام مادر گر من دل خلق خود نیابم هر یک نفسم حرام مادر با یاد محبت و وفایم با حرمت شیر جان فزایم با یاد محبت و فزایم با حرمت شیر جان فزایم تکرار نمایم از برایت صد بار دیگر سلام مادر تکرار نمایم از برایت صد بار دیگر سلام مادر خوردی غمی من مدام مادر از جان و دلم سلام مادر آفرین. خیلی ترانه را زیبا اجرا کرده. تشکر برای شما. و در همین ترانه که تکنیکای اجرایش هم تکنیکای صدا و هم تکنیکای اجرایش نواح خیلی مهم بود. من گمان میکنم از عهده‌اش خیلی خوب برآمدید. برایتون تشکر میگویم. و بیاید در مورد همین گونه ترانه ها حرف بزنیم. ترانه هایی که تکنیکای اجرایش رو
خیلی زیاد طلب میکنن، یعنی هر یک ثانیه میتواند نقش ببازد، یعنی یک ثانیه میتواند که ترانه رو یا کاهش دهد و یا برعکس تا به موفقیت ببرد. میدونید البته مهارت خاصی در کار است برای اجرای چنین ترانه ها. مسئولیت را بسیار طلب میکنند برای آن که چنین اثرها، چنین سرودها مال شخصی معینی هستند. بله. مثلا همین سرود از طرف حافظ خلقی تاجیکستان استاد نعیم جان محکموف اجرا شده است، ایجاد شده است، اجرا شده است و فکر میکنم که در زمان خیش کسی نبود که همین سرود را از یاد ندانسته باشد. پدران ما، مادران ما بسیار دوستش می داشتند، بسیار خوب از یاد می دانستند، با برابر استاد نعیم جان می سراییدند. بله. و البته در همه دور و زمان سرودها در وصف مادر یک مقام و منزلت خود را دارد. سرود احساسی می شوند. فکر میکنم نیست سرودی که در وصف مادر باشد و آهنگش سبک باشد یا خوب شعرش سبک باشد در دل مردم جای نگیرد. البته خوب مادر مقدس است. وقتی که مادر میگوییم شخص معتبر، شخص مهربان، شخص دلسوز، شخصی که از او دلسوزتر در دنیا نیست. و البته آهنگ هم با احساسات ایجاد می شود. شاعر هم در وصف این شخص تمام احساسات خود را مصرف میکنه تا که شعر خوب ایجاد شود. و چون که گفتم مسئولیتش بسیارتر می شود، زیرا که استاد نعیم جان محکم الکی در دل هر یک شنوندهشون با همین سرود جای گرفته هستند. سطحش را پس سراییدن ما حقوق نداریم. دیگرگون کردن و به زمان امروزه و طلبات زمان امروزه جوابگو کردن هم حقوق نداریم. یعنی که باید اقلا در پایه سطحی استاد نعیم جان محکموف سراییده باشیم. ما کوشش کردیم، خیلی زحمت کشیدیم که اقلا در روشن جان در پایه استاد نعیم جان محکموف سراییده باشه. آهنگش هم قریب که تغییرات وارد نکردیم، قریب که من اون چیزی که 99% که تغییرات هم نمیخواهد نمیخواهد. میدونید در حقیقت شما درست درک کردید که هستند سرود و آهنگ هایی که نوابسته از اونه که چقدر کهنه هستند یا که از قرنها تا به ما رسیده هستند، یگام علاوه، یگام تغییرات، یگام چیزی نمیخواهند. اگر وارد کنی برعکس نابود می شود یا که خراب می شود. برای همین در این سرود هم 99% سرود کوشش کردیم که هم نوازشش هم سراییدنش به استاد نزدیک باشد. البته ما که نوازنده های اون زمان نیستیم و بعضی چیزها، الیمنت هایی که یعنی که هم لحن انسمبل ما کمی وارد شد و فکر میکنم که با سرود کاستگی نرسید و استاد از ما خفه نخواهند شد. در حقیقت چون برنامه ما برنامه خاطره هاست و باید سرود و آهنگ های صدا دهند که در قلب هر یک شنونده، در مغز استخوان هر یک دوستدار موسیقی ملی ما نشسته باشد. و ما فکر کردیم که همین سرود مادر استاد نعیم جان محکموف یکی از چنین سرود هاست، یکی از چنین اثری است که در زمان خیش و امروز هم من برای چی این سرود رو انتخاب کردم؟ من در کودکیم بسیار میشنیدم این سرود رو. مادرم زمزمه میکردن، پدرم زمزمه میکردن، هنرمندا بسیار میسراییدند. اما در رادیو بسیار طریق تلویزیون و رادیو اکنون این حسابش نیست. لیکن به نزدیکی من در یک معرکه اشتراک داشتم که همین سرود صدا داد از طرف یکی از هنرمندان دوست داشته امروزی ما، دمیربک اولیموف، با دیدیناو، با ارنجروفکه امروزه، با سازهای امروزی که بسیار وسیع در ژانر استراد استفاده میشوند، با یک شکلی نو. ممکن سازها نو هستند، ممکن ارنجروفکه نو است، اما نوا همون نواست، سرود همون سرود، ترانه بیگانه نیست. یگان شهامتش رو گم نکرده است. میدونید امیربک هم کوشش کرده است که نزدیک به استاد سراییده باشد. من دوباره
عاشق همین سرود شدم و بسیار خواستم که در همین برنامه جا گرفته باشد و از آن سببی که روشن جان از زادگاه استاد نعیم جان محکموف هستند و فکر کردم که سبک سراییدنش هم نیز شباهت میکند و ما از روشن جان خواهش کردیم که این سرود را آماده کند و از سبک خود استاد استفاده بردیم. سرود آماده شد و فکر میکنم که شنونده های ما خاطره های نیک بیدار کردیم و این به فایده کاری ما بود امروز و ما تصمیم گرفتگی هستیم که همچنین سرودها را همچنین سرودهای جاویدانه را در قطار 6 مقام موسیقی کلاسیکی سنتی خودمون چند سرودهای نیز جا گرفته باشند در برنامه که در حقیقت در دل مردم جای یافته بودند، در ورد زبان مردم بودند و خاطرهایی که مردم ما با این سرودها دارند. کاری خیلی خوب می شود و ما نیز در پای شنیدن همین ترانه و ترانه قبلی و نوایی که در ابتدا اجرا کردید و در پای به خاطر آوردن تاریخ همین ترانه ها درکم نکردیم که وقت چگونه گذشت. اما خیلی خوب گذشت. اونه که احساس نکردیم در گذشت وقت رو از اینجا برمی آید که خیلی خوب گذشت. تشکر از آن که امروز همراه با ما بودید و همراه با هم مهمانی کاشانه های تماشابینان تلویزیونی سفینه بودیم و تشکر به اهل مطربان که خیلی کوشش کردند و نتیجه کوشششون رو ما دیدیم و از نتیجه کوشششون زحمتشون ما امروز بهره برداشتیم. تشکر دیگر. و دوستان عزتمند این برنامه خاطره ها بود و امروز بازم همراه ما بودن از انسمبل 6 مقامی فیلارمونی دولتی تاجیکستان اهل نوازندگان و راهبر همین انسمبل جمشید ارگش. برایتان تنی سالم و زندگی بدون درد و غم را تمنا داریم. خیر.